салом мегӯям ба шумо бинандагони азиз ва мухлисони шоу барномаи озмунии Парвин. Инак даври дуюми шоу барномаи озмунии Парвин дар толори зебою барҳавои телевизиони Баҳористон оғоз гардид. Бояд қайд намоем ки шумораи иштирокчиён дар даври аввали лоиҳа бениҳоят зиёд буданд, аммо мутахассисон дар се жанри санъати мусиқӣ тавонистанд ки танҳо беҳтаринҳоро ба даври дуюм гузаронанд. Ва ёдовар мешавем ки минбаъд низ даври дуюми озмун маҳз дар студияи телевизиони Баҳористон баргузор мегардад ва алоқамандони шоу барномаи озмунии Парвин имкон доранд ки ба тамошо ва мухлисии иштирокчиёни писандидаашон оянду бо кавкӯбиҳои худ ба онҳо илҳом бубахшанд. Бинандагони гиромӣ, акнун ин лаҳза якчанд маълумот доир ба иштирокчиёни даври дуюми барнома. Даври дуюми лоиҳаи Парвин бо бахши сарояндагӣ оғоз гардид. Дар ин бахш ду нафар иштирокчии Султон Хадзиев ва Гуландоми Умедҷон маҳорати худро пешкаши мухлисону доварон гардониданд. Султон Хадзиев аз шаҳри Бухтари вилояти Хатлон мебошад. Ӯ хонандаи синфи 8-уми Мактаби таълимоти миёнаи умумии рақами 2 буда, ҳамзамон дар Мактаби санъат дар шӯъбаи фортепиано таҳсил мекунад. Инчунин Султон ба сарояндагӣ низ шавқи зиёд дорад. Ӯ бештар жанри операро меписандад. Султон иштирокчии чандин озмунҳост. Ҳарчанд ба санъат шавқи зиёд дорад, аммо дар оянда тарҷумон шудан мехоҳад. Гуландоми Умедҷон хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 65 ноҳияи Рӯдакӣ аст. Дар дили ӯ меҳри санъат аз падараш Умедҷони Маҳмуд, ки оҳангсоз аст, пайдо гардидааст. Гуландом хеле духтараки ботамкину ором ба назар мерасад. Ӯ мехоҳад дар оянда сарояндаи касбӣ шавад. ба Гуландом бештар сароидани сурудҳои халқӣ писанд аст. Гуландом дар оянда мехоҳад бо иҷрои суруду таронаҳои пурмуҳтаво ва дилнавоз маҳбуби ҳамагон бигардад. خانم گلندام بسیار دخترک زیبا، قد و قامتشانم، لباسم بسیار خوب انتخاب کردیم برای ترانه. اما خواندن اینترنسیونال که همون در جور خواندن بسیار ضعیف است. میخواستم که هر دو هم البته در دیگر دور باشن. فکر میکنم که از روی انصاف نمیشود. من فکر میکنم که امین سلطان جان لایق است که در دور دیگر اشتراک کنه. дар назди ҳама ваъда медиҳам ҳамчун як ҳакамон мана ҳамин духтаракама ба ҳайси шогирд мегирам. марҳамат биёянд мо машқ мекунем якҷоя. ман фикр мекунам аз ин духтар бисёр овозхони варзида мебарояд ва кӯмак мекунем дар оянда дастгирӣ мекунем ки ин кас дар оянда дар ҳамин озмун иштирок кунанд.
бинандагони гиромӣ, ин навбат дар даври дуюми озмун 5 нафар доварон аз ҳисоби ҳунармандони маҳбубу писандида ширкат варзиданд. онҳо ба иштирокчиёни лоиҳа саволу супоришҳо дода дар алоҳидагии мувофиқи ҳунару маҳорат ва истеъдоди ҳар як иштирокчии лоиҳа баҳогузорӣ намуданд. ва тавре ки маълум аст, иштирокчионе ки дар назди доварону мухлисон хуб ҳунарнамоӣ намуданд, албатта баҳои баландтарро сазовор гардиданд. акнун якчанд маълумот доир ба иштирокчиёни дигар дар жанри навозиш. шуморо ба сана даъват доранд, мебароем ҳунари худро нишон медиҳем. шарифҷон раҳимзода донишҷӯи коллеҷи санъати ба номи аҳмад бобуқулови шаҳри душанбе мебошад. шарифҷон аз ноҳияи варзоб аст. ӯ иштирокчии фаъоли чандин озмуну чорабиниҳои фарҳангист. шарифҷон дар навохтани чандсози мусиқӣ моҳир аст. инчунин ӯ маҳорати хуби сарояндагӣ низ дорад. марҳамат, сана аз шумо ба шумо барор. маҳмадуллои раҳматулло таълимгирандаи мактаби интернати миёнаи махсуси санъати ҷумҳуриявӣ ба номи мирратулло атоев мебошад. чанд сол аст ки нозукиҳои сози ғилҷакро аз худ намуда истодааст. маҳмадулло чанд сози мусиқии дигарро низ навохта метавонад. ӯ дар вақтҳои холигӣ ба варзиш машғул мешавад. бозии футбол барояш хеле писанд аст. ба андешаи маҳмадулло, нафаре ки бо варзиш машғул мешавад, ҳамеша солиму бардам аст. марҳамат, тамошо мекунем. ман наметавонам ҳарди шуморо гузаронам. фикр мекунам ҳам озмун аст, шарифҷон интихоби ман аст дар ин ҷо. ташаккур. ба муҳаммадулло муваффақият мехоҳам. ташаккур. доҳои ман ягон чиз таъсир намекунад. ба ин хотири болида кардани рӯҳ ман ба муҳаммадулло месам. саломат бошед. ташаккури зиёд. қисмати сеюми шоу барномаи озмунии парвин аз жанри рақс иборат аст. ва дар жанри рақс ду гулдухтари бомаҳорат Мунира Нарзуллоева ва Сайҳуна Абдуқаюмова ҳунари худро пешкаши ҳамагон гардониданд. ин духтараки чолоку зебо Мунира Нарзуллоева мебошад. Мунира дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 51 шаҳри Душанбе таҳсил мекунад. ӯ рақсиданро шуғли дӯстдоштаи худ мешуморад. айни замон дар ансамбли рақсии кӯдаконаи Лал таҳти роҳбарии устодаш Гулнора Соқиева тамрини рақс мекунад. ӯ бо шавқ мерақсад. мақсади Мунира ин аст ки ғолиби шоу барномаи озмунии Парвин бигардад. Сайҳуна Абдуқаюмова хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 66 шаҳри Душанбе аст. Сайҳуна чанд сол мешавад ки таҳти роҳбарии Фирӯза Қосимова дар ансамбли Ситораи умед тамрини рақс мекунад. Сайҳуна рақсиданро бениҳоят дӯст медорад. мақсад аз иштирок намудани Сайҳуна дар шоу барномаи озмунии Парвин маҳорати рақсидани худро пешкаши ҳамагон гардонидан аст.
баъд пешниҳод мехоҳам кардан шумо бояд сурудми ягон мусиқии кӯтоҳ гиред. баъд ягон бинанда набояд ҳис кунанд ки шумо монда шудед. дар саҳна мумкин не ин. Сайҳонаҷон, туям рақсот қиин буд. бениҳоят маълум буд ки ту монда шудӣ. барои ҳамон ман авози худама ба Мунира метиҳам. Сайҳонаҷон, ту роҳ афтода нашав, кор кун, бисёртар машқ кун, майлаш. ҳардуам бисёр зебо рақсидан. Мунира рақсаш ба ман бештар маъқул шуд, чунки ба ҳама рақсош яъне ки бинандара ба худаш тез ҷалб мекунад. Намемонад ки шумо масалан ба ягон тарафи дигар рӯ гардонед. ба ҳамон хотир ман овозама ба Мунира медиҳам. саломат бошед. хуб бинандагони азиз, ба сами нафароне ки ба даври дуюми шоу барномаи озмунии Парвин роҳ ёфтанд, бори дигар ёдовар мешавем ки ин навбат низ ҳамаҷониба омодагии ҷиддӣ бубинанд, чунки ба даври дигар танҳо ва танҳо беҳтаринҳо имкони гузаштанро доранд. иштирокчиёни азиз, мо ба ҳар яки шумо муваффақият хоҳонем ва умедворем ки шумо бо шавқу завқи зиёд, бо ҷуръатона ва ҷасурона дар даври дуюми лоиҳа мухлисону доваронро бо ҳунару маҳорати худ ба ҳайрат меоред. хуб дӯстони азиз, ин буд рӯзномаи аввали даври дуюми шоу барномаи озмунии Парвин. аз ҳунару маҳорати иштирокчиёни даври дуюми лоиҳа шуморо боз дар рӯзномаҳои минбаъда огаҳ месозем. бинандагони азиз, дар интиҳо бароятон фатҳу нусрат, иқболу фараҳ ва дар хонадонатон нуру сафоро таманно дорем. хайр азизон, то боздид.